Салом алейкум бародаро. Инеҷа ярхи чӣ халаа, ярхичиё? Ярхиш твай набине. Не купри қати тарафи ярхиш мегзари ам тараф кони ангиш назарайлоқ мерасу назарайлоқ қад. И тарафиш дарай шаврай. Ина ярхич қала дарам боло. Ина дайро. Ай тарафам дайро меояд. Амиҷара дидам я история дар ёдам омад. Ҳам замони Амир Музаффархон англичано омагӣ буданд дар Афғонистон. Афғонистон омадан амиҷада инами қад инами дайро инамиҷада пенкаш мегуфтанд. Инамиҷада чӣ кан бо усули гравитатсионӣ яъне оддӣ тило ай қад инами дайро мегирифтанд, тило коркард мекарда. Мақсад на экология вайрон мешавад, на табиат. Усули гравитатсионӣ усули оддия. барои хеле ва фабрикаву ва чӣ қати коркар кан гирифтан, барои консентрата гирифтан реаген қӯш мени бояд бо хвостохранениш хвостохранениш бояд рост кунӣ, уҷара мустаҳкам кунӣ ки ҳамун хвостохранениш обош ба обои зеризаминӣ нараванд, оборо заҳролуд накунанд. Мақсад корбори бисёр аст. Экологияам ҷазир мешавад, муҳитам чанд қад ҷазир мешавад. Як минтақа мисол уҷада бо як кӯл як ҳавзи барои хвостохранениш мени отходи ҳамун боқимондаи коркарди кардагита ҳамунҷада мебарӣ ҷамъ менида. Хулосаи англичанои пад қатии русо Средняя Азияро ва ҳела қатӣ уман гирифтагиянд. Геологошу айнами ҳукумати подшоҳии Русия Средняя Азия аввал фирсундагӣ шуяй дар либоси сайёҳ не ки во геолог буданд. Мақсад дар либоси сайёҳ омадан полни Средняя Азияро разведка кан геолого да. Как сайёҳ, турист, ҷаҳонгард ам хеле нумқатӣ дар ёддоштошуи хеле наистану хеле наистанд. Ба ҳамин ҳила қатӣ омадан Средняя Азияро полни разведка кан. Баъд рафтан доклад кан ки як сарзамини бояй. Баъд ҳукумати подшоҳӣ лашкар кашид омад полни Средняя Азияро гирифт. Се хонагӣ буд. Амолати Бухорову хонагӣ, Қӯқани Хева. Ҳаминҳоро барҳам доду оста баъд канданиҳои фоиданока гирифтан гирифт. Баъд бухай революция шид, чӣ шид. Додарои вош омадан кор канда. Мақсад бифаҳме бидуне ки ҳамоное ки сайёҳанд меган сайёҳи рус намехчӣ мисол намеки омад дар ёддоштош навистагӣ ё геолог буданд. Мақсадшу мақсади разведка кардани Средняя Азия буд. Ҳамҷода ёддошт менавистану мақсадшу дигар чиз буд да. Разведчик буданд. Мақсад ваёам фикр кан мо бурем ҳамин сарзамин ягон фоида мекунем намекунем. Геологошуна дар либоси ҳамун сайёҳ фирсонданд. омадан полни разведка кан рафтан гуфтанд як сарзамини мақсад бой. Ҳамаи намуди канданиҳои фоиданок ҳаст. пахтара проблема менанд ва бӯи пахта омадан чӣ кан хеле нестай. омадан канданиҳоро коркард кан, пахтаам коркард кан, пахта кишоварзӣ кан, пахтаам гирифтан бурданд. Ина тамом бародаро.